дар майдони марказии шаҳри ҳисор марҳилаи ниҳоии мусобиқаи ҷумҳуриявии оид ба футбол миёни бозингарони то 16-солаи Лигаи Умед ба анҷом расид. Дар мусобиқаи мазкур 10 даста аз саросари ҷумҳурӣ бо шумули 3 тим аз шаҳри Душанбе, 3 даста аз вилояти Хатлон, 2 тим аз вилояти Суғ ва 1 дастае аз шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон иштирок намуданд. Дастаҳо ба ду гурӯҳ тақсим гардида барои рохати марҳилаи плей-офф талош варзиданд. Дар бозии ниҳоии ду дастаи пурқуввати мусобиқа вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва Душанбе се ба ҳам омаданд. Дар ин рақобат наврасони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бар ин рақиби хеш бо ҳисоби 4-0 дастболо гардиданд. Лозим ба ёдоварист, ки футболбозони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон соли гузашта дар Лигаи наврасони Тоҷикистон Умед миёни бозингарони то 15 сола зинаи дуюмро ишғол намуда буданд. Дастаи Хатлон 1 бо ҳисоби 4-1 тими Суғ 2-ро мағлуб кард ва зинаи сеюмро соҳиб шуд. пас аз анҷоми бозии ниҳоӣ маросими ҷоизасупорӣ баргузор шуд. Дар маросими ҷоизасупорӣ директори Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон Увайду Давлатбеков, роҳбари Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон Фатҳулло Ҷалилов ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. аз ҷониби Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон беҳтаринҳои мусобиқа бо ҷоизаҳо қадрдонӣ гардиданд. беҳтарин нишонзани мусобиқа Нуриддин Нуров бо 13 гол ва беҳтарин бозингари лига Хушрӯз Паҳлавонов аз ҳайати дастаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон эътироф шуд. ба иттилои раҳбари Лигаи футболи кӯдакону наврасон, дар Лигаи Умед дастаҳои ҳаққи иштирокро доранд, ки дар оғози сол натавонистанд ба Лигаи пешсаф миёни бозингарони то 16 соларо хат бигиранд. мақсади асосии баргузории ин мусобиқа дар он аст, ки футболбозони наврас ҳадди аққал дар чунин мусобиқаҳо иштирок намоянд ва маҳорати инфиродии худро сайқал диҳанд. ситоди мураббиён ва ҳайати бозингарони дастаи Хатлон бо нишонҳои биринҷӣ қадрдонӣ шуданд. дастаи Душанбе се бошад бо нишонҳои нуқра сарфароз гардид. бо ин тим дар марҳилаи гурӯҳӣ бозӣ карда будем, бо инҳо мусовӣ карда будем, вале боз бо ҳамин даста дар финал рӯбарӯ шудем, ки ин доф хатогиҳо пеш омад ва мо инҳоро мағлуб карда натонистем. мо аз ин фасл аз фасли оянда кӯшиш мекунем, ки хатогиҳои худро ислоҳ карда ба ҷойҳои пеш ифтихорӣ расем. футболбозони дастаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар баробари медалҳои тилло инчунин бо ҷоми Лигаи наврасони Тоҷикистон Умед миёни бозингарони то 16 сола сарфароз шуданд. бозӣ бо ами хел рафт, ки мо ами хел хоҳиш кардем. напряжёнӣ набуд, мо бозӣ контрол кардем ва бурда мудем. мо мехоҳем, ки зиёдтар ҳамин гуна мусобиқаҳо шуда моро зиёдтар даъват карда барои мо ҳам шароит муайё кунанд, мо зиёдтар иштирок намуда барои Тоҷикистон пешравиҳо нишон диҳем.